Спонсор показа – компания «Молочная радость». Ассалом, чиҷон закафтасӣ? Ассалом, ман ба мор дакор. Мор. Мебахшед, инҷа зоомагазин не, инҷа дар бутик женский только одежда. Шумо нафаҳмидостед, ман ба мор даркор. Ягон чизи мор боин, мор. Худатон ба ми, вай, вай материалаш ми ё афташ ми, худатон ба ми? Ӯйтон ба ман мор боин ме? Мор ба мондок ми ман? Ё, аким ба? Қайнома день рожденияшон, зодрӯзшон, ман ба ҳам ба мор даркор. Ҷони, чи охе ами сар кунед буде, манан бе браслетҳои нав омадагӣ, чиста афтошон бо. Коллекция номаш қайноҳо. Чи мондок мекунед? Чиста гам. Яхе копия. Ман ба сахт маъқул шуд. Чиста чишмашон гандаям сахт мондок. Упаковка кунед? Майлаш, ҷони. А, занакҷон, вам ба подарка ёфтим день рождения? Ҳа, ёфтам. Ина бени чихе хушрӯ. Чу мор? Соли буваҷонома морку ҳумба. Ина кучукшам ами? Тева кучук? Ҳа, има день рождения бувад ку. Дасти холӣ намерим ку хони бувад ба.